салом бинандагони озодӣ, ҳамсӯҳбати имрӯзи мо дар меҳмонии радиои озодӣ соима муҳаббатова, сардори шуъбаи рушди ҳифзи иҷтимоӣ ва кафолатҳои иҷтимоии давлатӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон. хонум муҳаббатова, хуш омадед ба суҳбат. ва суоли аввалам ин аст ки тағйироте ки дар қонуни таъмини нафақа ворид карда шуд, бештар ба кадом масъала мансуб аст? дар ҳамин қонун ҳаст моддаҳои 21, 22, 24, 25 ки вобаста ба муайян кардани нафақаи гурӯҳи нафақаҳои маъюбӣ ҳаст, категория нафақаҳои маъюбӣ ҳаст. баъд ҳисоб кардани собиқаи кории шаҳрвандоне ки гурӯҳи маъюбӣ доранд дар шудааст. мухолифат байни моддаҳои 21, 22, 24, 25 ва моддаи 32 қонун дар бораи таъмини нафақаҳои шаҳрвандон мерафт. инчунин хеле ки шумо медонед, аз соли 2013 қонуни дигар дар бораи таъмини нафақаҳои давлатӣ ва суғуртавӣ амал мекунад ки мухолифати моддаи 32 ба моддаҳои дигари ин қонун ба вуҷуд омад. агар дар мобайни соли 2001 ва 2005 қариб дар ин мобаъ 8000 гурӯҳи маъюбӣ гирифтааст ки ин як бонги хатарам гӯё мешавад, чунки наход ки дар мобайни як сол 8000 нафар аҳолӣ ба маъюбӣ гирифтор шуда бошад. аз ҳамин лиҳоз яъне муайян кардани гурӯҳи маъюбӣ ки ба хадамот вобаста шудааст моро водор намуд ки мухолифати байни моддаҳои 32, 21, 22, 24, 25 қонун дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонун дар бораи таъмини нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатиро бартараф намоем. хуб, ташаккур маълима. вале тавре ки шумо ҳам гуфтед, шумораи нафақагирони маъюб зиёд шудааст. ва фикри шумо ин як аз ҳисоби сохтакорӣ зиёд шудааст ё ин ки воқеан ҳам маъюбон зиёд шуданд? зиёд шудани баъзе гурӯҳҳои маъюбӣ ё категорияи маъюбон маълум аст. яъне ин зиёд шудани бемориҳои рӯҳӣ, бемориҳои қанд, бемориҳои дил ва бемориҳои саратон дар ҷумҳурӣ вуҷуд дорад. лекин маънои он надорад ки категорияи маъюбон аз шумораи умумии аҳолӣ зиёд шуда истодаст. чунки агар дар сурати имрӯз 8 миллион аҳолӣ дошта бошем, шумораи ба фоиз агар гирем, ҳамагӣ 0.02% ин маъюбонро ташкил мекунад. аслан дар Тоҷикистон меъёри нафақа чӣ қадар аст? масалан, меъёри нафақаи маъмулие ки дар пиронсолӣ мегирад ва меъёри нафақаи маъюбон. ва ба фикри шумо чӣ сабаб шудааст ки баъзан аз ҳисоби маъюбӣ баъзе афрод нафақаҳои бузург мегиранд? қонун дар бораи таъмини нафақаҳои суғуртавӣ онро мегӯяд ки нафақа бемаҳдуд дода мешавад. бемаҳдуд, фарқ надорад ки маъюб ҳаст, пиронсол аст, бемаҳдуд мешавад. то соли 2012 нафақаҳои маъюбӣ бемаҳдудият дода мешуд, яъне ҳадди ниҳоӣ надоштанд. ва нафақаҳое ки барои синни сол таъин карда мешуд ҳадди ниҳоӣ дошт. ва охирон ҳадди ниҳоӣ ки муайян гардида буд, ин 620 сомонро ташкил мекард. нафақаи ҳадди ақал 150 сомон буд. ҳолати ҳозираш ба ҳамин нафақаи ҳадди ақал 150 ва нафақае ки таъин карда мешавад дар асоси қонуни нав, яъне қонун дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ, вай ҳам бемаҳдуд аст. чӣ қадаре ки одам музди маоши шахс зиёд бошад, суғуртаи иҷтимоиро супорида бошад, дар мисол нафақаи вай зиёд аст, вай маҳдудият надорад. мумкин баъзе нафарон аз ин истифода бурданд ки вақте ки нафақаи маъюбӣ маҳдудият надошт то соли 2012 аз ин истифода бурданду ва ё кӯшиш кардан бо кадом роҳҳое набошад маъюбӣ гиранд, то ки нафақаи онҳо бемаҳдуд шавад. ва инро дар худи маҷлис паёми президенти ҷумҳурӣ ба маҷлиси олӣ гуфта шуда буд. албатта дар маҷлиси ҳукумат ин масъала ҳам бардошта шуд. яъне ки ин ба виҷдони ҳамон одамон ҳавола карда мешавад ки шахсе ки масалан 10,000 17,000 нафақа мегираду шаҳрванде ки ҳамагӣ 150 нафақа мегирад, ин хеле барои ҷомеа ҳам як чизи хеле вай аст. чунки шаҳрванде ки шахсе ки ҳама вақт дар курсиҳои роҳбарӣ кунанда будааст, маоши баланд мегирааст ва аз вазифа суистеъмол карда бо кадом роҳҳо бошад маъюби худашон маъюб гардондааст.
хуб ҳар сурат муаллима мегуфтед ки масалан барои чӣ баъзе мансабдорои мо масалан талош мекунанд ки нафақаҳои маъюбӣ бигиранд. Масалан дар ҳоле ки онҳо ба назар мерасад ки ниёз надоранд ба ҳамин пули ҳамин нафақа ва фақат ба ҳамин номи ҳамин нафақа ниёз доранд. ҳавола ба виҷдони онҳо ки масалан аз ҳамин чиз истифода мебаранду талоши гирифтани маъюбӣ доштанд ки то ки нафақашон бемаҳдуд бошад, маҳдудият надошта бошад. ҳамин чиза ба назар гирифта моҳи апрел соли 2012 ба нафақаи маъюбӣ маҳдудият монанда шуд. чунки ҳамин беасос ё ки бо кадом роҳҳо гирифтани маъюбӣ ки шаҳрвандоне ки масалан маошашон зиёд буду нафақаи маъюбӣ бемаҳдудият нишон медод, ҳамин соли 2012 моҳи апрел ба қонун тағйирот ворид карда дар ҳамон ҷо маҳдудият монда буданд. он касоне ки таъйини нафақа карда шудааст нафақаи калон аз ҳисоби маъюбишон мегиранд, ин то соли 2012 аст. хуб ташаккур. дар робита ба ҳамин суол боз як суоли дигар дорам ки ҳамин хел назарҳоам ҳаст ки баъзе мансабдорон ба хотири аз ҷавобгарии эҳтимолӣ канор мондан, яъне ки яъне як имтиёз аст маъюбӣ, ба ҳамин хотир нафақаи маъюбӣ мегиранд. оё масалан қонун барои маъюбон масалан ягон сабуки ё ягон имтиёзҳо пешбинӣ кардааст дар масъалаи гуриз аз ҷавобгарӣ? қонун дар бораи ҳимояи дар бораи ҳифзи иҷтимоии маъюбон масъала аз ҷавобгарӣ дур кардани шахсро нишон надодааст ки агар шахс ба сурати ки ягон ҷиноят кунад ҳамчун маъюб аз ҷинояти кардааш яъне озод карда шавад нест. лекин ҳаст қонунҳои дигар дар бораи масалан кодекси ҷиноятӣ ин чиза пешбинӣ кардааст, ки ба он 100% ки масалан пурра озод карда шавад аз ҷавобгарӣ, ин чизам нест. қонун пешбинӣ накардааст. дар вақте ки масалан ягон ҷиноят содир шавад, вақте шахс гӯяд ки ман маъюб ҳастам, беморӣ ҳамин доштам, албатта талаб карда мешавад ҳуҷҷати тасдиқкунанда. ин чиз ҳаст дар манбаъ. яъне ҳамин ҳуҷҷат мешавад. ҳамин гурӯҳи маъюбӣ будан вобастаи барои вай ҳуҷҷат мешавад. ташаккур муаллима барои як суҳбати хеле хуб. саломат бошед.